масҷиди марказии шаҳри Душанбе. Субҳи 2 апрел дар ин ҷо ва ҳама масҷидҳои дигари Тоҷикистон бо ҳузури ҳазорон нафар намози Иди Фитр хонда шуд. Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси маркази исломӣ ва муфтии кишвар, дар суҳбати қабл аз намози Ид сокинонро ба анҷоми амалҳои нек даъват кард. рӯзи бобаракат ва бо рӯзи босаодат ҳангоме мешавад, ки мо чӣ дар рӯзи Ид бошад ё рӯзи ғайри Ид амалҳои неке анҷом бидиҳем. бо таваҷҷӯҳ ба ҳамлаи Крокси Москав, ки дар робита ба он 10 шаҳрванди Тоҷикистон боздошт шуд, муфтии Тоҷикистон аз муҳоҷирони меҳнатӣ хост ба таблиғу иғво дода нашаванд. аммо дақиқ нагуфт манзураш чист. албатта ин як ҳодисаи мудҳише буд, ки ҳеҷ инсони солим ақл бояд инро анҷом намедод. ҳоло ки дига шуд, мутаассифона бадбахтона шуд. мо ба ҳамватанони азизи худ мегӯем, ки ба ҳар гуна пропаганда, ба ҳар гуна иғвогарӣ ва нооромӣ ҳаргиз даст назананд. яъне ҳама дар ҳудуди ҷои кори худ бошанд ва оромӣ ва низому тартиботи он кишварро 100% риоя кунанд. рӯзи 10 апрел кӯчаҳои Душанбе фазои идона дошт. ҳавои Душанбе офтобӣ буд ва ба назар чунин мерасид, ки аз ҳама бештар ин кӯдакон хурсандӣ доранд. бо вуҷуди дастури вазорати маориф, кӯдакону наврасон аз субҳи зуд хона ба хона мегаштанд ва идро табрик гуфта тӯҳфа мегирифтанд. дар ин рӯз сокинон бо ҳамдигар орзуи нияти нек мекарданд. бори дигар тамоми халқи ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ин рӯзи муборак табрик мегӯям. сарбаланд бошанд, хонаобод бошанд. серию пурӣ бошад, тинҷию амонӣ бошад. барои ҳамаи мардуми мо ҳамавақт сарбаландӣ, хушбахтӣ, оромӣ, якдигарфаҳмӣ, ҳама тинҷ бошад. илоҳӣ, барое ки мо ҳама медонем, ки даромади бисёри тоҷикҳо ҳам аз пушти Россия аст. иншоалло ки ҳамаш тинҷ мешавад. ин сокинон чун одат дар ин рӯз ба зиёрати макони охирини гузаштагон омаданд. мегӯянд баъд аз ин ба аёдати хешу табор ва беморон мераванд. гаштугузори сокинон ва фазои идона дар дигар минтақаҳои кишвар низ дида мешавад. баъзе аз сокинони атрофи Душанбе гуфтанд, танҳо дар рӯзи Ид барқи кофӣ доштанд, вале дар арафаи Ид ҳамоно азоби камбарқиро кашиданд. иди Рамазон яке аз ду иди мусулмонист, ки аз соли 1991 ба ин су дар Тоҷикистон расман рӯзи истироҳат эълон шудааст. дар ин рӯз сокинон барои адои намоз ба масҷидҳо ва сипас зиёрати қабри гузаштагону аёдати хешу табор мераванд. иди имсол дар ҳоле мегузарад, ки мардуми зиёд аз гумонбари ҳамлаи террористии Москав эълон шудани тоҷикон, иттиҳоми зиёди тунгароии динӣ ва вазъи мардуми Фаластин дар Ғаза шадидан нигаронанд.